Риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ ва одобу рафтори тарзи идора намудани воситаи нақлиёт низ ҷузъи фарҳанги шаҳрдорӣ ба ҳисоб рафта, муаррификунандаи маданияти шаҳрдории ҳар миллату халқият ба ҳисоб меравад. Мутаассифона, вақтҳои охир аз ҷониби як зумра ронандагони ҷавон аз ҳисси худнамоишдиҳӣ воситаи нақлиёташонро яку якбора бо суръати баланди ҳаракати аз меъёр муқаррар гардида, зиёдтар аз ҷойи ист автомашинаашонро ба ҳаракат дароварда, дар натиҷа соиши байни салачархҳо ба қисми болоии роҳи асфалтпӯш ба амал омада, ин ҳолатҳо овозҳои гӯшхароши нороҳаткунандаро ба муҳити атроф расонида, боиси ба ҳарос овардани шаҳрвандон, аз ҷумла кӯдакону пиронсолон ва махсусан беморон мегардад, зиёд ба назар мерасад. Бо мақсади муайян намудани ҳолатҳои мазкур дар асоси супориши роҳбарияти милитсияи пойтахт аз ҷониби кормандони бахшҳои бозрасӣ ва оперативии милитсияи пойтахт чорабиниҳои мақсаднок гузаронида шуда, дар натиҷа якчанд нафар ҳуқуқвайронкунандагон ба раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. Чунончи ронандаи автомашинаи тамғаи Лада Приора рақами қайди давлатиаш 2555 СУ 01 Бобохонов Миралӣ Маҳмадалиевич, соли таваллудаш 2000, донишҷӯи соли дуюми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Сарикиштӣ, деҳаи Навобод, дар кӯчаи Низомии Ганҷавӣ, дар майдончаи шафати Кохи Истиқлол дар рӯбарӯи боғи ҷавонон чунин амалро содир намудааст, ки барои ин қоидавайронкунӣ нисбати ронанда бо дастрасии моддаи 325 қисми 3 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. Ба чӣ хел санҷидем? Чанд круг тоб дидем? Ҳамҷо ду круг тоб додам. Дидим айсоза ҳам кор кардаги мешавам, такрор намешавам. Ба ҳамин монанд ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Е класс аломати қайди давлатиаш 9797 ВА 01 шаҳрванд Идиев Маъруф Абдулмуъминович, соли таваллудаш 1994, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе чунин амали худро намоишкорона дар ҳудуди яке аз кӯчаҳои марказии пойтахт анҷом дода, ба ҳаракати дигар иштирокчиён хатари ҷиддӣ таҳдид намудааст. Шуморо барои кадом намуд ҳуқуқвайронкуниятон кормандони милитсия боздошт намуданд? Барои ҳамин кокс додан ба роҳбар, дигар такрор намешавад. Ба ҳамин тартиб якчанд ронандагони дигар, ки бо тарзу усули ғайримуқаррарӣ воситаҳои нақлиёти худро дар кӯчаҳои пойтахт идора менамуданд, ба милитсияи пойтахт дастрас ва баъди тартиби ҷазои маъмурӣ барои дар оянда такрор накардан нисбати онҳо чорабиниҳои профилактикӣ гузаронида шуд. Дигар масъалае, ки боиси ташвиши шаҳрвандон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ гардидааст, ин бидуни талаботи стандартҳои давлатӣ худсарона насб намудани асбобҳои берунии нурафшон ва садодиҳанда дар воситаҳои нақлиёти шахсии шаҳрвандон мебошад. Бояд қайд намуд, ки тибқи талаботи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 367 аз 14 июли соли 2012 воридоти асбобҳои махсуси берунии равшанидиҳанда ва садодиҳанда ба ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон қатъиян манъ мебошад. Мутаассифона, ба ин нигоҳ накарда, аз бемасъулиятиву фориғболии мақомоти дахлдори назоратӣ чунин таҷҳизотҳо ба бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ ворид карда шуда, дар савдои озод қарор доранд. Аз ин ҳолатҳо шаҳрвандон истифода намуда, бархилофи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ таҷҳизотҳои ғайристандартиро озодона харидорӣ намуда, дар воситаҳои нақлиёташон насб карда, мавриди истифода қарор медиҳанд. Масалан, ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Land Cruiser рақами қайди давлатиаш 1410 ДД 01 Шарипов Далершоҳ Анварович, соли таваллудаш 1988, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Якачинор, дар кӯчаи Сино чунин амалро содир намудааст. Барои ин қоидавайронкунӣ нисбати ӯ бо дастрасии моддаи 316 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон Протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. Бояд қайд кард, ки дар 7 моҳи соли ҷорӣ дар асоси талаботи моддаи 316 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои риоя накардани қоидаҳои насб кардани таҷҳизоти махсуси садодиҳанда ё асбобҳои иловагии равшанидиҳанда ба воситаҳои нақлиёт нисбати 230 ронанда бо мусодира намудани таҷҳизотҳои худсаронаи насб гардида протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, барои чораҷӯӣ ба судҳо аз рӯи тобеият ирсол карда шуданд.